бинандаҳои азиз, нашри навбатии бахши ронанда аст ин лаҳза манзури шумо. Чӣ тавре ки дар бахши гузашта қайд карда будем, мо мавзӯеро интихоб мекунем ки барои бинандаҳои азизи мо бисёр муҳим аст. Омӯхтани аломатҳои қоидаҳои ҳаракат дар роҳ. моро ҳамроҳ бошед ва ҳатман хоҳед фаҳмед ки ҷобаҷогузории аломатҳои қоидаҳои ҳаракат дар роҳ чӣ гуна аст. аломатҳои огоҳкунанда дар кадом гурӯҳи аломатҳо ҷойгиранд? аломатҳои огоҳкунанда ронандаро огоҳ месозад пеш аз хатарнокии роҳ. ин гурӯҳ аломатҳо ронандаро пешакӣ огоҳ месозад аз қитъаҳои хатарнокии роҳ ки ронанда бояд пешакӣ омодагии худро бинад. аломатҳои огоҳкунанда дар маҳалҳои аҳолинишин дар масофаи чанд метр гузошта мешаванд? аломатҳои огоҳкунандаро дар маҳалли аҳолинишин дар масофаи 50-100 метр, берун аз маҳалли аҳолинишин бошад дар масофаи 150-300 метр пеш аз қитъаи хатарнокии роҳ гузошта мешаванд. якум аломаташ роҳи оҳани ғавчӯбдор, гузаргоҳи ғавчӯбдори роҳи оҳан ва дуюм гузаргоҳи беғавчӯби роҳи оҳан. аломати сеюмаш гуфтем ки роҳи оҳани якхатта ва роҳи оҳани бисёрхатта ва якчанд аломат ки бо ҳам монандани ҷада дар ин ҳолат ино наздикшавӣ ба гузаргоҳи роҳи оҳан мебошанд. инҳо пешакӣ аз роҳи оҳан гузошта мешавад. агар берун аз маҳалли аҳолинишин бошад аломати сехатташ пеш аз роҳи оҳан 300 метр пешакӣ гузошта мешавад ва ино дигарош бошад гуфтем якхатташ дар масофаи 150 метр то роҳи оҳан мондана ин гузошта мешавад. ҳаракати давродавр ин ронандаро огоҳ месозад пеш аз ҳаракатҳои давродавр. танзими ҳаракат тавассути чароғаки роҳнамо. танзими ҳаракат тавассути чароғаки роҳнамо пеш аз чораҳаҳое ки танзим карда мешавад бо чароғак ин аломат пешакӣ ронандаро огоҳ месозад. гардиши хатарнок ба самти рост, гардиши хатарнок ба самти чап ва гардишҳои хатарнок. ронанда барои дар ин гардишҳо омадан мисол бояд омодагии худро бинанд. аввал суръати ҳаракати худро кам кунанд, баъд аз ӯ барои ронандаҳо манъ карда мешавад. кадом амалҳо манъ карда мешавад? боз истодан, таваққуф кардан, ҳаракат ба қафо, тоб хӯрдан ба қафо ва сабқат дар ин минтақаҳо барои ронандаҳо манъ карда мешавад, чунки қитъаҳои роҳ хатар дорад. барои чӣ баъзе аз аломатҳо ранги дохилашон сафед ва баъзе аз дигарҳояш ранги дохилашон зард мебошанд? якчанд аломатҳои огоҳкунанда ранги дохилашон зард мешавад ки онҳо муваққатӣ мешаванд. дар ин ҳолат онҳо ҳам гузошта мешавад ва дар муддати кӯтоҳ бо онҳоро аз қитъаи роҳ мегиранд. барои ҳамин онҳо муваққатианд. роҳи лағжонак, роҳи ноҳамвор, рекпарто, канори роҳи хатарнок, корҳои роҳсозӣ ва роҳбандон дохили инҳо зард мешавад ки дар ин ҳолат инҳо муваққатианд. як хел ҳолат дар қитъаи таъмири роҳ ин аломатҳо истифода бурда мешавад. баъд аз анҷоми қитъаи таъмири роҳ инҳо боз аз роҳ гирифта мешаванд. роҳи лағжонак дар минтақаҳои хатарнокии роҳ гузошта мешавад ки дар шароити номусоидаи ҳаво роҳ сард аст. дар ин ҳолат инҳо муваққатӣ ҳам гузошта мешавад то қитъаҳои роҳ шароиташ хуб шудан ин аломат пешакӣ гузошта мешавад. қурбонҷон тоҳиров, истиқоматкунандаи шаҳри ҳисор навиштааст ки сабаб чи аст ки зиёде аз ронандагон дар маконҳое ки барои истодан иҷозат нест автомобилҳои худро нигоҳ медоранд. дар ҷойҳое ки ҳамин аломати манъкунанда гузошта шудааст ки дар ин ҳолат барои ронандаҳо боз истодан манъ аст ки дар ин ҳолат ронандаҳо наметавонанд ки баъд аз ин аломат воситаҳои нақлиёти худро боз доранд. бисёр ронандаҳое ки қасдан ин гуна воситаи нақлиёти худро дар ин минтақаҳо боз медоранд аз надонистани аломат аст ва нахондани мактаби ронандагӣ аст ки онҳо ин гуна аломатҳоро дуруст намефаҳманд. мувофиқи қонуншиканиҳошон онҳо аз тарафи кормандони бозрасии давлатии автомобили онҳо ба ҷаримагоҳ бурда мешаванд. нафари дигар бошад фараҳноз абдуроҳимова, истиқоматкунандаи шаҳри душанбе менависад ки ронандагоне ҳастанд ки дар наздикии роҳи пиёдагард автомобили худро нигоҳ медоранд. оё аз рӯи қоида ин амал дуруст аст ё не?
ҳар як ронанда вазифадор аст ки дар наздик шудан дар гузаргоҳи роҳи пиёдагард дар ин ҳолат 5 метр пеш аз нишона боз истад бояд ба пиёдагардон роҳ диҳанд ё ин ки барои боз истодан барои одам фаровардан ва одам савор кардан гузаргоҳи пиёдагардро 5 метр гузарад боз истоду барои одам фаровардан ва савор кардан бисёр аз воситаҳои нақлиётҳо вуҷуд доранд ки қонуншиканӣ мекунанд дар ин ҳолат дар болои гузаргоҳи пиёдагард меистад барои савор кардан ва фаровардани мусофирон аз гузаргоҳи пиёдагард истифода мебарад мувофиқи қонун қоидаи ҳаракати роҳ барои ин амалҳошон манъ карда шудааст дар болои гузаргоҳи пиёдагард боз истодан манъ аст дар болои гузаргоҳи пиёдагард таваққуф кардан манъ аст ба болои гузаргоҳи пиёдагард ҳаракат ба қафо манъ аст ва тоб хӯрдан ба қафо манъ аст ва дар гузаргоҳи пиёдагард сабқат карданам манъ аст ана ҳамин аломат чиро мефаҳмонад? ин аломат баландии тезро мефаҳмонад. Ронанда бояд дар ин қитъаҳои роҳ бояд каме суръати воситаи нақлиётро зиёд кунад ки воситаи нақлиёт на он ки боз истад. Дар ин ҳолат мо каме қувваи суръатро зиёд карда муҳаррикро қувваша зиёд карда ки мо ин баландиҳоро бароем бе маҳдудият гузашта нигоҳ карда ва дар ин ҳолат агар дине ки қатора набошад ва дар ин ҳолат мо ҳаракати худро идома дода меравем. бинандаҳои азиз, бахши навбатии ронанда буд ки ин лаҳза манзури шумо гардонидем. мавзӯи навбатии мо дар бахши дигари ронанда аломатҳои афзалият мебошад ва нафароне ки оиди ана ҳамин мавзӯъ саволу дархостҳое доранд метавонанд ба рақамҳое ки айни ҳол дар рӯи экранҳои шумо намудор аст бо мо дар тамос бошед ва мо ҳатман ба саволҳои шумо посух мегӯем. инҷо бахши ронанда ба анҷом мерасад. дар идома моро ҳамроҳ бошед.